дар пасманзари баҳсҳои доғе ки чанде пеш дар Тошкент атрофи бозори дуюмбораи гулҳо ба миён омад, чунин раванд акнун дар Хуҷанд низ мушоҳида мешавад. Дар яке аз гурӯҳҳои Telegram танҳо рӯзи 14 феврал беш аз 10 эълон дар бораи фурӯши дубораи тӯҳфаҳо аз хирсҳои 1 метра то гулдастаҳое ки арзишашон дар мағозаҳо аз 1000 сомонӣ боло мерасад нашр гардид. Схема сода аст: тӯҳфа мегиранд, барои сторис акс мегиранд ва баъд бо қайди ҳоло тӯҳфа кардан, гулҳо тару тозаанд, ба фурӯш мегузоранд, албатта бо нархи хеле поёнтар. Харидорон қаноатманд, чун қариб нав ва арзон мегиранд. Аммо савол боқӣ мемонад: мардон, ба шумо ранҷовар нест ки тӯҳфаҳои аз дил додаатон ба савдои зуд табдил меёбанд? Ва боз як саволи ҷолиб: ин гулҳоро кӣ мехарад? Худи мағозаҳои гулфурӯшӣ барои бозфурӯхтан ё ҷавононе ки буҷаи онҳо барои хариди гулдастаи гарон намерасад? Шумо чӣ фикр доред? Дар шарҳҳо нависед.